солҳои охир бо заҳмату талошҳои мардуми меҳнатқарини хуҷанди бостонӣ ва бо азми роҳбарияти шаҳру дастгирии давлату ҳукумат, маркази маъмурии вилояти Суғд шаҳри бостонии Хуҷанд симои нав ба бар менамояд. Корҳои созандагӣ, бунёдкорӣ ва роҳандозии иқдомҳои Наҷиб дар ин раванд шоистаи таҳсин аст. Чанде қабл бо супориши роҳбарияти шаҳри Хуҷанд қуттиҳои партови нуқтаи партов бо навъҳои алоҳида муайян ва дар маконҳои партовгузорӣ ҷойгир карда шуданд. Шаҳрвандон минбаъд партовҳоро мувофиқ ба таъиноти қуттиҳо амсоли хокрӯба, зарфҳои шишаву пластикӣ, оҳан, меваю сабзавот ва ғайраҳо мегузоранд, ки барои ба навъҳо ҷудо намудани партов мусоидат хоҳад намуд. Зеро дар ояндаи наздик дар назди корхонаи воҳид давлатии коммуналии хизматрасонии нақлиёти санитарии шаҳри Хуҷанд бунёди сехи коркарди партов ба нақша гирифта шудааст. аз ҷониби корхонаи воҳид давлатии коммуналии хизматрасонии нақлиёти санитарии шаҳри Хуҷанд то ба имрӯз аллакай беш аз 120 намуди чунин қуттиҳо ташкил карда шуданд, ки ба зебогии шаҳри бостонии Хуҷанд нақш гузоштааст. мақсади асосии мо аз он иборат аст ки минбаъд аҳолӣ барои боз ҳам барои беҳтар кардани нуқтаи ҷӯи партовгоҳ ва ба инобат гирифтани ҳар хел партоваҳо аз партови мисол пластмасин, партови хокрӯба, хазон ва дигар намудҳое ки партовӣ ҷамъ мешаванд, онро сорт ба сорт ҷудо намуда ба ҳар қуттӣ бароварда партоянд. ва мо оянда мана бо иқдоми яки дастгирӣ раиси вилоят, раиси шаҳрамон ва инчунин барои коркарди ин хел дар партовгоҳӣ берун аз шаҳри Хуҷанд коркарди заводи ҳар хел намуди партоваҳо ба роҳ монда шудааст. дар оянда низ ин иқдом аз ҷониби корхонаи воҳид давлатии коммуналии хизматрасонии нақлиёти санитарии шаҳри Хуҷанд, ки муассисаи коммуналии шаҳр ба ҳисоб рафта ва барои бардоштан, кашонидан ва гӯронидани партовҳои сахти маишии шаҳр масъул аст, амалӣ карда мешавад. бояд қайд намуд, ки дар шаҳри Хуҷанд 175 адад нуқтаи партов бо 780 адад қуттиҳо мавҷуд буда, ҳамарӯза аз ҷониби корхонаи воҳид давлатии коммуналии хизматрасонии нақлиёти санитарии шаҳри Хуҷанд партовҳо гирифта мешаванд. ҳамзамон тибқи реҷаи махсус ин мавзеъҳо безарар гардонда мешаванд. корхонаи воҳид давлатии коммуналии хизматрасонии нақлиёти санитарии шаҳри Хуҷанд реҷаи кори худро дар 3 баст баро монда аз ҳудуди шаҳр партовҳоро ба партовгоҳи шаҳри Хуҷанд мекашонад. дар корхона 175 нафар фаъолият дошта, 31 адад нақлиётҳои партовкашон ҳамарӯза дар 3 баст фаъолияти пурсамар дошта, партовҳоро саривақт аз ҷойҳои муайяншуда мегиранд. ҷоиз ба зикр аст, ки бо вуҷуди мушкилоти пешомада, корхонаи воҳид давлатии коммуналии хизматрасонии нақлиёти санитарии шаҳри Хуҷанд ҳамарӯза дар хизмати шаҳрвандон ва идораву ташкилотҳои шаҳр қарор дошта, дар самти тозаву озода ва ороста нигоҳ доштани шаҳри бостонии Хуҷанд аз тамоми василаҳо истифода менамояд. аз ин лиҳоз аз шаҳрвандон даъват карда мешавад, ки маданияти баланди шаҳрдориро риоя намуда, партовҳои хешро дар ҷойҳои муқарраршуда тибқи қуттиҳо ва навъҳои он дар вақти пешбинӣ гардида бароранд ва гузоранд. мо ҳамагон дар тозагии шаҳр ва муҳити хуррамии он ҳиссагузорӣ намуда, дар якҷоягӣ шаҳрамонро ободу тоза намоем.